салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншаллоҳ ки ҳаматон хуб ҳастед. Дӯстони азизам, ҳозир бо ҳамроҳи апаам, бо ҳамроҳи Фотима влог баромадем берун. Хонаи як апаи дигарем рафтестем ба сари Гавҳора. бовар кунед духтаро, аз рӯзе омадем, бачаҷонама да Гавҳора омӯхта кардагӣ ҳастем. Инҷа омадем, Гавҳораоша модарҷонам қишлоқ равон кардагӣ будиян. ҷида Гавҳора не беҳад азоб кашидам. Кӯдака хоб мекунем, заминда мемонем, бедор мешавад. Барои ҳамин хостем ки Гавҳораи апама биёрем, то рафтан мона хобуш кунем. Хоб ки рафт, бо ки хонамо рафтем, бо бурда метиемша. Амихел духтаро, ҳозир мо рафтестем. Ҳавои Тоҷикистон амихел камтар борон будак саҳар кати. Ҳозир ҳаво камтар нағз шуда истодааст. Бинед духтаро, Тоҷикистонда чӣ хел ободӣ кардиян, ҳама ҷода михел хушрӯ кардиян, ҳама ҷо михел ободӣ. Духтаро, то охири влог бо мо бошед ва моро ҳамроҳӣ кунед. Ина духтаро, ҳамроҳи апам Гавҳорая гирифтему, аку рафтестем. Беҳад Гавҳораи базбин будай, амихел бурдестемша ҳозир. Ҳозир халиҷони моя да Гавҳора хоб кардем. То омадани моя хоб рафтагӣ набудай. Немхел да Гавҳора бастем, сураза хобаш бурд, акун ба ҳазор хоб меравад. Ана ин либосакое ки мебинед, ин либосакоя модарҷони мо барои кӯдакои мана харидиянд. Ҳамин қадар бисёр либоси гирифтиянд ки бовар кунед, дидам худам дар ҳайрат мондам. Ин қадар либосоя кай харидед гуфта савол додам. Барои чӣ харидед гуфта, гуфтам барои набирома тӯҳфа гирифтам. Хаб кун, ино барои набирома гуфта, ҳаминоя ба мо тӯҳфа карданд. Баъд барои худама якта хел пастелни биллиё харидиянд. духтаро, ман беҳад нағз мебинам хел пастелни биллиёра. Барои ҳамин фақат мегуфтам ки ягон кас агар манда ягон чиз тӯҳфа кунад, ҳамихел пастелни биллиё мада бихарен. Баъд ҳамихел модарҷонам барои ман якта пастелни биллиё падарка харидиянд. Ин беҳад пастелни биллиёи хушрӯ аст. Ҳозир аввал либосҳои кӯдакая ба шумо нишон медиҳам духтаро, ки модарҷонам чӣ харидиянд гуфта. Баъд вая мекушоям, пастелни биллиё якҷоя мебинем. Якта намихел шапкача харидиянд духтаро. Рости дута будам ин шапкача, не ки якта барои инаша харидиянд, яктаи дигар барои Микаил халида харидиянд, не ки ин барои Микаил майдача буд. Барои мин мо якташа барои халиҷона гирифтем. Боз яктаи дигар анамихали изор гирифтиянд, изорчаако барои кӯдако беҳад хушрӯча будааст. Анамин изорчаака гирифтиянд, хел хирсакак дорад. Бо яктаи дигар анамихали дувойка куртача қатъи изорчаш гирифтиянд. ҳозир ҳамаи ҳаминоя нишон медиҳам. То охири влога бо мо бошед духтаро ва моро ҳамроҳӣ кунед. Боз яктои дигар аз намин куртача гирифтиянд. Ҳамаш ҳамихел куртача. Ана хел яктаи дигар вадалазка гирифтанд. Боз яктои дигар айн намуда вадалазкаш беҳад ҳамихел вадалазкако хушрӯанд. Зимистонда мепӯшони кӯдака гармакак мекарданд. Аз ин бо яктаи дигар гирифтиянд, ранги сурхакаша барои Микаилҷона мешаванд ино ҳозирашта. Боз яктои дигар барои халиҷона ҳамихел дувойкааки хушрӯак харида монидиянд. Ҳамихел капшонак дорад, светашам аҷоибаки хушрӯак будааст. Айна ин куртаако гирифтиянд, бо ино ҳамаша ҳамихел тира моҳ ё ин ки зимистон мепӯшони хонада ягон ҷо рафтанда беҳад хушрӯаканд. Айн кабудак гирифтиянд, бо яктаи дигар инашам капшон дорад. Ҳамихел чизое ки куртое ки капшон дорад ман беҳад нағз мебинам. Барои ин бисёраш бо капшон аст. Яктаи дигар аз анамин камбизён харида монидиянд. Ин ҳозирашта Микаилҷонда мешавад. Инамин хуникиёи Тоҷикистонда мешавад ки пӯшида гардад. Дарунаш хел гармакака, яко зимистони Россияда намешавад, не ки зимистони Тоҷикистонда нағз аст. На он қадар хунуку, на он қадар гармда, ҳамин сезонда мепӯша, кӯдак меравад. Ин хел рангакаш оранҷевӣ беҳад хушрӯча. духтаро, аз ҳама чизе ки ба ман бисёртар махкул шуд, анамин патинкачаако аст.
ҳозир дар камера калон нишон додастед, неки ин беҳад майдача аст. ҳамин хел хушрудча барои халиҷонда хел як носкию калготикча каси мепӯшонӣ. как разм мешавад, размери 21 асту, неки беҳад майдача. микалиҷони мо размери 21 мепӯшад. ин ҳамин қадр майда аст ки размери 21 ам нест. ба фикрам ягон 16 аст, 17 ҳамин хел размер аст. беҳад хушрӯяки ҳамин хел махқул шуд ки аз ҳама чизе ки бисёртар махқул шуд ана ин патинкачаҳоко буданд. качествашам хел нағзака ки хушрӯ, светашам свети багати. инам хел патинкачаҳоко бо харидиян. духтаро ҳозир акнун анамин пастила мекушаям, якҷоя мебинем. манам худам дидагиам нестам. ҳамин хел сураташа дидам, тамом. ин ҳамин хел 100% сатин аст. сатин ҳамин чизаш нағз аст ки дастиралкаям шӯй, ягон хел ранг намебарад, ягон чешам намешавад, патам намезанад. беҳад качестваи ҳамин нағз аст. бисёр апоамам хариданд. баъд модарҷони ман якта барои маям ҳамин хел харидааст. ин духтаро ҳамин хел дутарафа астай. як тарафаш ҳамин хел сафед, хоҳи сафедаша мепартоӣ, хоҳи сиёҳаша мепартоӣ. ду тарафа астай. ин ҳамин хел тарафи сафедаш бо дорад тарафи сиёҳаш. духтаро ин 4 болиш дорад. 2 болишти дарозак дораду 2 дигар ҳамин хел паҳмаки калон дорад. 4 болиш дорад. якта пластин дораду якта дигар пододеяльник дорад. анамина духтаро пододеяльникаш ҳамин хел ду тарафа аст. аз тарафи сафеду тарафи сиёҳ дорад. ина ин бошад простинаш астай. простинаш неки ҳамин хел сафеди холиай. ин як тараф ҳамин хел сафедай. ана ия ҳамин хел болиштош 2 болишти паҳмак дорад, 2 дигар ҳамин хел дарозак дорад. болишташ ин хел майда дарозак, борики дарозак, анашаш болишти ин хел калон мебарад. ин болиштош ина духтаро евро аст. пододеяльникаш размераш ҳамин хел 200 ба 220, простинаш 220 ба 240, научкош якташ 50 ба 70 бо якта дигаш 70 ба 70. 2 дорад. анам ин буд подаркҳои модарҷонам барои мо. беҳад миннатдор шудам. раҳмати калон мегӯям ба очаҷонам. анам хел духтаро бо шумо дар ин ҷо хайру хуш мекунам. хай иншаллоҳ ки боз влогҳои мо дар пеш аст. бо мо буданро фаромӯш накунед. то влогҳои оянда.